Салом алейкум, бародарои. На 14 нав гирифтагӣ, пачка. Нигоҳ кунед, чӣ салафаноша ӯй мекунӣ. А 14 навайна телефон пачка. Шумо телефон биёрем, болои сумтен. Нем хеле любой хел телефона, бародаро, дорем, любой хел телефона дорем. Шумо биёем, болои сумтен. Телефонои пачка, пачка, аз 13, 14, 53, аз 13, 41, 51, iPhone 11, 12, 13, любой чилена, бародаро, дорем. Пачка, пачка на телефон аз 8 нава. На бародаро, нигоҳ кунед, нархҳои телефоно, бародаро, бохабар шед. 80 та айфон овардагем, 15 таш мондагем. На бародаро, тамошо кунед, инҷа комби телефон, телефон рехтагӣ. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳора, бародаро, магазин Акай Сапун, бозори Фаровон, дукони 121. Уҷадам, бародаро, тучка дорем. Шумо пеш хидмед, алиши болои штунда, бародаро, ман хидм мекунам. Пеш хидм, бародаро, алиш болои штум. Телефони задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ, экранвайронро биёред, болои штумтан. Телефони пачка, пачка кунтун, бародаро, марҳамат. Лайкора бизанем, бародари Тикток. Ай шумо бениҳоят миннатдорам, ки хамара дастгирӣ мекунам атон дар раҳмат, бародаро. Чӣ гуфтам шуморо, бародари Тикток? Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем, бародаро. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе». Ина, бародаро, 80 телефон овардагӣ я 15 таш мондагӣ. Ина, марҳамат, биёед, ина, бародаро, ки буд кардем. Бародаро, чӣ гуфтанем? Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон тиҷе» бизанем. «Телефон тиҷе» дар Ютуб занем, бародаро. Ина, марҳамат.